ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистан. Бардоро хушомадед ба канали мо. дар навори имрӯза якчандта мошинои ҳархела арзону қимата мондагием. ҳамашон бо дархости шумо бардоро дастгирӣ кинед, дар канал подписия кинед, дар видеонаво лайкҳоро бизанед ва дар комментария мошинои мехозед ки тона номуша бинависед. мо ҳамон намуди мошиноро наворҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошад дар рақамҳои рӯи экраномдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотша равон кунен. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бардоро дастгирӣ кинед, видеоро падилитса кинед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо ва мошине мехозед ки тона ҳатман дар комментария номуша бинависед. мо ҳамон намуди мошиноram наворҳоша бисёртар мекунем. бардоро аз ҳар як шумо хоҳиш менам ки лайкҳоро дареқ надоред, лайкҳоро бизанен ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. як мошини фурӯшии мо бардоро Daewoo Tico мебошад ки соли бариш 1994 абиёи мотор 09 сӯзиш вориш газ. коробка передачаш механикае ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ҳама ҷош 100%. мошина фақат мегирӣ ҳаймени, мошин тамоман расход надорад, ҳолати мошин беҳтарин аст. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нарша 23000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро лайкҳоро бизанед, дар канал подписия кинед то ки аввалин шида наворҳои моро тамошо кунед ва дар комментария ҳатман фикротонро бинависед. агар кадоме ки тико дар кор шуда тико бинависед, як навор дига тикоҳоро мемонед. ҳамин қати ҳамин дору саргардон ҳамин дору мара девона када қати ҳамин клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳамин дору насанде дар бораи мардонагия калон газ ва дар бораи ҳамин вирус пируса мекиша ҳақиқатан ҳамин чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инами қилпа сабчи охирсан шин кадоми дору нигоҳ мекунам асбобу анҷомаш рулеткаш бо дар дасташ ҳам бародар бародар гӯш идо матра дига дору намекунам. ма барои то дору овардам макон маҷнун меган ира барои простатит хинакӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез тез мерем беҳад доруи хуба яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инам биохес мегам полни худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти ба бибинед новобаста зани марди кам тарак ҳамин куталиро мебурӯи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ка результати сарфоиза оригиналаш бо боварӣ бародаро занг бизанен. фурӯшии мо бардоро Mercedes 190 соли бариш 1986 сӯзишвориш бензин, абиёи моторш DI, коробкааш механикае, ҳолаташ миёна, ҳуҷҷатош будшидагие, утилизатсия дора, балонош 80%, ходовоиш миёна. мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. нархаш 17000 сомония, алиш намешавад, толка сумқати мефурӯша. мошин хай хуб мегирӣ, ҳуҷҷатш мекунӣ, ҳуҷҷатош будшидагие. мошина ҳуҷҷат менӣ, тамом утилизатсия дорад. марҳамат касоне харидоре дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам ҳастад, прасоям фортуна занг бизанед ба ватсапам чихеле ки мақулаи харидоро фақат занг бизанед бихаренша. нархи мошин 17000 сомония. марҳамат занг бизанен бихаренша. мошини навбатии мо бардоро Mercedes Benz S-Class мебошад, яъне сечка. соли бариш 1997 абиёи мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ, гази евро 4. коробка передачаш механикае ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад, ходовои 100%, 4 балон миёна. 10 моҳ дига ҳуҷҷат дорад, утилизатсия ҳаст, алиш намешавад. мошин толка ба сум, фақат ба сум фурӯхта мешавад. сирожна пулдар кушагаа ба мин сабаб мошина мефурӯшанд. мошин ҳолаташ беҳтарин аст, ягон камдиву расход надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 50000 сомонӣ гуфтааст ки агар аз номи канали Авто Таҷикистан занг бизанед муомилаи хуб дорад. мошини соли бариш 97 бардоро марҳамат харидоро занг бизанен. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам дорад. мошин алиш намешавад бардоро, толка сум, фақат сумқатӣ мешавад ки бихарен. марҳамат касоне харидоре аз номи канали Авто Таҷикистан яъне канали мо занг бизанен, муомилаи хуб дорад. занг бизанен бихаренша.
Сирожна мошини фурӯшии бардорот соли бариш 1999 абиёи мотори 1.6 сӯзи шӯриш бензин. Коробка передачаш механикаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камдию расход надорад, хадавои коробка ҳамаш 100%, моторш нав кардагиай, баллоно миёнае, ҳолати мошин беҳтаринае, хадавои 100%, коробка ҳама 100%, ҳама ҷои мошин 100%. мошин техасмотор дорад, утилизатсия ҳуҷҷат надорад. нархи мошин бениҳоят арзонае бардоро, нархи ахирша 8000 сомонияй, савдо намешавад, фақат харидорои конкретна занг бизананд. мошин дар ноҳияи Данғара қарор дорад. марҳамат, рақамҳои телефоншон дар рӯи экран, дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам ҳастая. бисёри вақт кор намекунад ватсап, растои мақсадам хе прамои занг мезане, қисшон гап мезане. нархи мошин нархи ахирша 8000 сомонӣ, мошин бениҳоят арзонае, фақат утилизатсия ҳуҷҷат менӣ тамом, дигар ҳама ҷои мошин 100%. мошин навбатии мо бардор Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи ХГБ қарор дорад. соли бариш 1996, абиёи мотори 1.6 сӯзи шӯриш бензин. коробка передачаш механикаи ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор, коробкаш, хадавош ҳамаш 100%, утилизатсия дорад то моҳи июла, ҳуҷҷат дорад. мошин арзон намешавад, бисёр мақсад савдо мешавад, бисёри баъд арзон намешавад, беҳуда занг назананд, соҳиби мошин гуфтааст. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, нарша 35500 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардорро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, то ки аввалин шуда наворҳои моро тамошо кунед. мошин навбатии мо бардор Opel Astra F мебошад ки дар кузуфи седан қарор дорад. соли бариш 1996, абиёи мотори 1.6 сӯзи шӯриш бензин газ. коробка передачаш автоматае ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дар электропакет, мотор, хадавои ҳамаш зурай, утилизатсия ҳаст. мошин сирожна фурӯшие бардоро. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, нарша 46000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо.